Одам вақте ба тани сиҳат мерасад, ки бемор шавад, вақте ба қадри ҳаёт мерасӣ, ки мембрӣ, вақте ба қадри кор мерасӣ, ки бекор мемонӣ, ба қадри пирӣ касе мерасад, ки ёш, ба қадри ҷавонӣ касе мерасад, ки пирай. Яъне ба қадри анамин оромиам, бародарои азиз, расиданмон вақте ҳай, ки агар мо дидем ку, охи як талотума дидагием ку, ҳамиам неъматай бигем. Ҳамин оромие, ки имрӯз Аллоҳи меҳрубон фазли худаш қати моро додааст, ин чиай? Иам неъматай. Вале Ҳазрати Алӣ мега, болотарини неъмат динай. Агар ҳаминое, ки гуфта гуфти, якта, дута, сета, чорта рафтӣ, Ҳазрати Алӣ гуфт, ман дар аввалаш, гуфт, неъмати дина мемонам. Аввал динай, баъд инҳоай. Бародарои азиз, шумо медонед, ки то замони дин набуд, Қуръон чӣ мега? Қуръон мега: ва изал мавъудату суилат биайи замбин қутилат. Сураи Таквир. Алло Раби чӣ мега? Мега, вақте ки дар хонадонҳои шумо кӯдакҳо пайдо мешуданд, кӯдаки духтарча, шумо мебурден вая, мақсад, зинда ба зинда мегуронден. Дин набуд, олӣ ҷаҳл буд, ҷаҳолат буд, бединира гуфтина ҳосилаш. Ва изал мавъудату суилат биайи замбин қутилат. Рӯзи қиёмат, мега, ёқай падарша мегирад ва ҳамун ҷо мегашт: биайи замбин қутилат, мара чаро нобуд кардӣ? Чаро? Ман чӣ камбуд доштам, чӣ айб доштам? Қуръон аби чӣ мега? Аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим. Ва иза бушира аҳадуҳум билунса ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أن يمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. صدق الله العظيم. خدا میگه اگر در خاندانهاشان، میگه، وقتی دخترچه تولد میشید، ظل وجهه مسودا، چهره هاشان رنگ شب واری سیاه میشید، زیق میشیدن. بین مردم بید، бединӣ раби, бединӣ куҷо мебарад? Баъд чӣ кор мекард? Ятавара мин алқавм. Худо мега, мегирехтан ай қабила, бега ки мешид, мегирехтан, дига маҳалла мерафтан, ки яке, мақсад, набинанд мо, набинанд, ки мо шарманда шидем. Барои чӣ шарманда шида? Дар хонаш духта таваллуд шида. Ай ямсукуҳу ала ҳунин ам ядусу фи туроб. Мега, ҳаме ки духта ки таваллуд мешид, мега, мешиштану пешонда ду чиза мегузоштанд: ё мебарем, мегуронемаш зинда ба зинда, ё чӣ корш мекунем, ё ба ҳами бенанг, гӯё бенанг шидӣ и, гӯё шарманда, ба ҳами шармандагӣ калонш мекунем. Худо мега: ала саа ма яҳкумун. Чӣ ҳукмҳои бадеро инҳо содир карданд! Бинед, Қуръон мега: аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, вала танкиҳу мо накаҳа обоукум. Қуръон мега, вақте ки падар занша ки сар дод, та ҳақ надорӣ, ки ӯро бигирӣ, ӯ модартай. Вақт шуда, мега, дин набуд, падар сар медод, бача мегирифт. Ин неъмати дине, бародаро, ки имрӯз мо модаромона, хоҳаромона, аммоомона, холаҳомона, ин нафарҳое, ки барои мо шумо ҳама ё маҳраманд, медонем, ки инҳо барои мо никор, мисол, никорасанд, ёро мо ҳурмат мекунем, ҳеҷ вақт ёро дар никоҳҳомо намедрорем. Ин таълима барои мо кӣ дод? Дин дод. Дин, қонуни дин ки омад, моҳо аз, бигем, даруни як ҷангал ба даруни шаҳр омадем. Шумо медонед, ки вақте ки дин набуд, давраҳо, яке тасаввур кунед, ки ҳукмронӣ Анушервони одил, Анушервони одил, ямо Кисрои аввали, бигем, аки Сосониё, аки хеле бо, бигем, адлу одилиш баланд, агар ба шарте ки ҳамун рӯзе ки подшоҳ Ҳиҷома мекард, ҳиҷома. Ягон кас ҳаққи ҳатто мега табобат дига надошт. Агар мемурдиам табобат намекардӣ. Барои имрӯз мақсад подшоҳ чӣ дора? Ҳиҷома кисе. Кадом хонаида мега агар подшоҳ меомад медромад, ҳар сол ҳамонро ҳамчун ид қабул ид мекарданд ва ҳамун соҳиби хона дигар налог намедод. Як қонунҳои аҷибу ғароиб буда, ҳамин истисмори мардум буд, фақат истисмор буд. Ҳамеша мисол зулм буд. Ҳатто мегӯяд қариб мега қариб то 4000 ошпаз доштан, мегуфтанд камай. 4000 одам барои ӯро ош мепазад, и камай мегуфтанд, зиёд кандар кора. Ҳазорҳо одам мега ҳайвоношонро нигаҳ мекарданд. Яъне шеру палангу бало ба тарф мегирифтанд, нигоҳ мекарданд, мегуфтанд камайё. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, беҳтарин он чизе ки ҳазрати Луқмон гуфт барои фарзандаш, ин чӣ будааст, бародаро? Ин дин будааст. Дин, неъмати дина мо аз оятҳои Қуръон ва аз ин рафти мардуми пеш аз дин огаҳӣ пайдо кардем, ки ҳақиқатан дин, бародари азиз, бисёр неъматай. Ҳақиқатан Аллоҳи меҳрубон бисёр тараҳҳум кард, ки ҳамин дунёи мо, замони мо ки ниёз ба дин пайдо кард, Худо ин дин шаробон кард то мардума мақсад аз ҳамин мушкилотҳо сахтиҳо наҷот шонтиям. Барои мегем мо мегем доим, ки Худованд аз падару модарам дида чи аст, барои мо меҳрубонтарай. Ҳазрати Луқмон чӣ гуфт бачаша? Гуфт беҳтарин он неъмате ки Худованд ба инсон метиҳад, ӯ, бародари азиз, ӯ дин аст. Мега баъд аз он гуфташ, ки падар, агар ду неъмат боша чӣ? Агар ду чизе ки Худованд ба бандаш бита, дуюмаш чӣ мешавад? Гуфт ҳар оина, гуфт ана ҳаё мешавад, ҳаё, шарм. Агар як неъматаш дин боша, гуфт неъмати дуюмаш, гуфт ҳаё ҳай, шарм. Вале бародари азиз, ҳақиқатан ҳамин ана беҳаёӣ бисёр кори зиштай. Хо мардак бошад, хо зан бошад, ҳамин беҳаё бошад, бисёр бисёр як кори бадай. Дар чор китоб вақте мехондем, мегуфтанд, ки пӯсти имон ҳаё ай, ҳаё пӯсти имон ай. Бинем, ҳамун шарме ки мо мегӯем, ҳамун ҳаё ай. Ба тоҷикӣ шармш мегӯем, бо арабӣ ҳаё мешавад. Шайх Саъдӣ мегӯ: ҳаё бояд ки дорад одами зод, ки лаънат бар вуҷуди беҳаё бод. Ҳар як фарзанди одам бояд ҳаё дошта боша, мегуфт шайх Саъдӣ. Ҳар як вуҷуде ки ҳаё надошта боша, мегуфт, лаънат бар ӯ вуҷуд. Зеро ки беҳаёӣ, бародарои азиз, инсона аз бигем ҳамун манзалату мартабаву мақомаш берун мекунад одама. Худо ва лақад каррамна бани одам гу, мо муҳтарам кардагим одама. Лекин вақте ҳаё ки набошад, одам бисёр, бародар, аз икром, ҳамун иззаташ гум мешавад. Ҳазрати Оишаи модармон мегӯяд, ки агар ба шарти ҳамин ҳаё ба сурати одам медаромад, аз ида зеботар одам дар рӯи олам набуд. Хушрӯтарини рӯи дунё ҳам нафаре мешид, ки ҳаё бояд дошта бошад. Вале як қисса аст ку, мега Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, мега, нишаста буданд, ки ҳазрати Абубакри Сиддиқ даромад. Ҳазрати Абубакри Сиддиқ даромад, мега паямбар мо хел шитагӣ будааст, ҳазрат ҳами почаакош боло кагӣ будааст, ҳами рони пош метофтай. Вақте Абубакр даромад, хай, ҳазрат паҳлувак шуда шинондаш, суҳбат рафта истай. Умар даромад, даровард, мақсад ҳазрат суҳбат даромад, покш ҳам хел рони пош тофтаву ҳам хел суҳбат доштанд. Як ки мега Усмон даромад. Усмон ки даромад, Ин ҳолата Оишаи модармо нақл кисай. Мега, ман нигоҳ доштам. Вақте Усмон даромад, мега, ҳазрат ҳамита киртаакша кашид, болои ронша пӯшон. Баъд мега, вақте маҳфил буд шид, мега, гуфтам: эй паямбар, падарам даромад, ҳолта тағйир надодӣ, Умар даромад, ҳолта тағйир надодӣ, чӣ шид ки Усмон омад, дарав почота кашидӣ, киртаакта рост кардӣ, ҳамата пӯшондӣ? Гуфт, Оиша гуфт: чӣ гуна ҳаё накунам аз касе ки аз ӯ малоикаҳо ҳаё мекунанд? Чӣ хеле ҳаё накунам, гуфт, а як нафаре ки малоикаҳо аз ӯ ҳаё мекунанд, гуфт. Яъне ин қадар ҳазрати Усмон, бародар, як кони ҳаё будааст, як кони ҳаё. Паямбармона Оишаи модармон мега: минал азрои фи хидриҳо. Ҳаёша, мега, медонед чӣ миқдор буд? Арӯси таи чодар чанд қа ҳаё дошт, мега, Муҳаммад анам қа ҳаё дошт. Мега, бисёр бо ҳаё будай. Дар пеши паямбар агар як савол медодӣ, аз мисол ягон саволҳое ки инам имрӯза савол метаҳанд, бисёр саволҳои бемаънӣ бисёре ку, як ягон саволш медодаянд, ҳазрат барои мақсад ҳамун ҷавоба додан, мега, гӯё ки дар чеҳраш анор партофта бошӣ, суб сурх мешуда, ҷавоб намегуфтай. Ва як агар бигем, як шӯъбаи эмони мо ҳаё ай, бародарам. Барои ин бисёр ҳаё доштан бисёр муҳимай, бисёр муҳимай. Ҳар як калони мо, майдаи мо, модарои мо, хоҳарои мо бояд ҳаё дошта бошанд. Ҳаё ин моли мо мардуми мусалмоне. Аз ин чиз бояд мо ҳеҷ вақт мақсад чӣ накунем. Бин, гуфт, дуюм чизе ки агар Худо битад, ҳаё ҳай, гуфт. Гуфт ҳазрат, агар се та бита чӣ? Гуфт, се та бита агар молай, молдорат куна, пулдорат куна. Ҳамиам, гуфт, мақсад яке аз неъматҳое аст ки Худо бар ту метаҳад. Ака хай, ба шарте ки, бародари азиз, ин пулу ин молам бо дар роҳи худаш сарф шавад. Ай ҳолат да баду неъмат мешавад. Ин хел не ки мисол мо ба мола бигириму дигар ба ҷуз маъсият, ба ҷуз ғорат, ба ҷуз нописандӣ, ба ҷуз такаббурӣ мақсад дар мо чизе набошад. Не, баръакс, мола Худо додаём, як бародари мусалмон ма файрод мекунам, мия як пиёла чояк ма мегира, дар ҳаққи зиндаву мурдан дуо мекуна. Инаира мегӯянд ки неъмат аянаи. Вале Шайх Саъдира Худо раҳмат куна, мегӯянд: на мунъими ба мол аз касе беҳтар аст. Баъд молдорҳо, мегӯянд, хел фикр накунанд ки мо ки пул дорем, мо ай боқии мардум мо болотарему беҳтарем. Мегӯяд, хел бояд фикр накунад. На мунъими ба мол аз касе беҳтар аст, хар гар ҷили атлас бипӯшад, хар аст. Ҳеҷ вақт мисол инҳо инсона мақому мартабаша ба мол намегуфтанд. Мега, гуфтам ки ҳазрат, агар чорта боша чӣ? Гуфт, саховат, саховат, сахӣ бош, гуфт. Гуфтам, падар, ака падарша савол дисай. Гуфтам, панҷта боша чӣ? Гуфт, ахлоқи хуб. Баъд мега, гуфтам, падар, шашта боша чӣ? Гуфт, бачаам, агар ҳамин панҷтае ки ман гуфтам, агар ҳамира та ҳамроҳат нигаҳ бидор, ту парҳезкорӣ, ту унвони аллакай муттақира мегирӣ, ту унвони одами бо тақвора мегирӣ. Ва бидон ки касе ҳамин панҷ чиза дошта бошад, шайтон аз ӯ доим фирор мекунад. Луқмон ба бачаша дод. Хуш ба ҳоли касое ки аз ин панҷ чиз агар бархурдор бошану дар ин агар амал кунанд. Бародарои азиз, иншоаллоҳ, мо унвони муттақӣ дорем ва шайтони малъуни мардуди марҷум аз мо фирор мекарда. Худои меҳрубон имономона комил куна, хотимамона ба хайр куна. Хонадони додари мо да бозам Аллоҳи меҳрубон файзу футуҳоту баракотша Аллоҳи меҳрубон зиёд куна ва Худои меҳрубон майлҳомона, хоҳишомона, муҳаббатомона Бо ба дини Худо зиёд бигардона. Меҳнатҳову заҳматҳоеро, ки инҷа хоҳарои мо кашиданд, Худованд хайри дунё охиратшон бита. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، آمين يا رب العالمين. Аллоҳи меҳрубон баракаттон кунад. Лаббай, лаббай.